Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали РАХШ ТЖ. Дӯстон, дар имрӯз навор 15 та мошин омода кардагим пешкаш шумо мекунем. Мошинҳои арзон ва ҳархела мошинҳое ки шумо гуфта дар ҳамҷа ҳастай. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва видеои моро поделиса кунед ба мо ба дигар сайтҳои бародаро. Агар шумо мошини фуруши хона, замин, квартира, чизи фуруши дошта бошед, дар WhatsApp ва дар имои мо роя кунед бародаро, мо пешкаши харидорон мекунем. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 153 сомону 24 дирҳам бародаро. бошад наворро сар мекунем, рафтем. Мегзарем ба якум мошини фуруши. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, соли бароиш 1995, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механика бародаро. Мошина состояниш беҳтарин, мошин пол мехоҳад объемни кадаги бародаро ҳама ҷош. 4 дарс электропакетай, 7 моҳи дигар танировка дорад, кожани салон дорад. Мошин 100% ҳама ҷош қариб ки айсар кардаган, тайёр кардаган мошина. Мошин дар шаҳри Исора бародаро, нархаш 45000 сомона бо курси имрӯза гирем 294000 рубл мешавад. Мошин бо арзон мешавад, муомилаи хуб дорад, кадом метавонед мошин харед. Рақамош дар рӯи экрани шумо, метавонед маълумоти пурраша яхчон гиред. Марҳамат. мегзарем ба дуюм мошини фурушӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, хачибек, соли бароиш 1996, сӯзишвориш бензини холияй, мошин газ задагӣ нестай, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. Состояни мошин беҳтарин бародаро, мошин дуюм даст гаштагай. Мошин дар Россия бародаро, дар Москва, дар Люберци, метро Кателикда қарор дорад. Нархаш 80000 рублай бо курси бо тоҷикӣ гирем агар 12259 сомон мешавад бародаро. мошин бо арзон мешавад, алиша мешавад бародаро. мошине ки дар Тоҷикистон бошад, ягон мошине ки алиша бошад, болоиш бо сумти омадиам, вариант ҳам хеле аст бародаро. дар рақамош дар рӯи экрани шумо номерои Россияш ва WhatsApp бародаро, метавонед маълумоти пурраша яхчон гирем бо. мегзарем аз сеюм мошини фурушӣ. Daiwo Nexia дӯстони азиз, соли бароиш 1995, сӯзишвориш газ бензинай, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин бародаро, мошин ба фикри растамошка шудагӣ нестай, метавонед бо маълумотша гирен. мошин дар Абдурахмони ҷомеа, нархаш 13000 сомона бо курси имрӯза гирем 84000 рубл мешавад. мошина нархи ахиромоша ине ки варианти алиши дорад, кадом метавонед мошини алиши доред, метавонед маълумоти дигарша гирем бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо, мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурушӣ. газ 3102 дӯстони азиз, соли бароиш 1999, сӯзишвориш гази холияй, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин бародаро, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин хубай. мошин дар варзовай бародаро, нархаш 12000 сомона бо курси имрӯза гирем 78000 рубл мешавад. мошин бо арзони хуб мешавад, муомилаи хуб дорад бародаро, варианти алиши ҳам дорад. бо Матиз ёки Тико ёки Opel Vectra бародаро, ёки бо ягон мошини дигар дошта бошед, алиши мешавад. бо вариантона пешниҳод кунед. мошин дар 60 км 10 литр газ мехӯрад бародаро. бо варианти дигарша, бо маълумоти дигарша яхчон гирем. марҳамат, бо арзон мекунам. мегзарем ба панҷум мошини фурушӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, караван, состояни беҳтарин, соли бароиш 1998, сӯзишвориш бензини холияй, мошин умуман газ задагӣ нестай, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтаринай, почти вагония, 4 та балони нав дорад бародаро. мошина ҳама ҷош навай, ҳама ҷош 100%. мошин дар ноҳияи ёғон қарор дорад, нархаш 38000 сомона бо курси имрӯза гирем 248000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, кадоми мошин харай бародаро, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро, кадом метавонед ҳамин каравана хариданем ёки ягон вариант доред, рақамош дар рӯи экрани метавонед маълумоти пурраша гирем бо. мегзарем ба шашум мошини фурушӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз, бояд тага элегансай, соли бароиш 1997, сӯзишвориш газ бензинай, объем моториш 1.8 литр, коробка передачаш автоматай. состояни мошин беҳтаринай бародаро. мошин кондитсионер дорад, люк дорад, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, ягон ҷур камбудӣ нест. мошин дар душанбе қарор дорад, нархаш 39000 сомона бо курси имрӯза гирем 254000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад бародаро, кадом метавонед мошин харем. бинед мошини iPatch бинед, бо савдои хуб дорад.
рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин сечка бугирем бародаро. мо навормо давом медиҳем. Дар канали мо обуна шавем бародаро. Мо ҳар рӯз якта хона якта мошин мепартоем ва далше тамошо кунем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Хундаи Старекс дӯстони азиз соли барои 2001 сӯдиш фурӯши дизелай. Объем мотор 2 литрай, коробка передачаш механикай бародаро. Состояние мошин беҳтаринай бародаро. мошин на ходой ягон компютер ра соҳиб шуд. мошин бе ягон расходай. мошин дар ноҳияи Масчоҳ қарор дорад бародаро. нархаш 30,000 сомона бо курси имза гирем 196,000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад. муомилаи хуб дорад. кадоми мошинхарай метавонед дар рақамош занг занед. дигар маълумоти пурраша гирен ва далше тамошо кунед навори маро бо. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D дӯстони азиз, кадомитон Toyota пристав бинен. соли бароиш 1996 сӯзиши бензини холияй, объем моторш 2 литрай, коробка передача автоматай, состояние мошин хубай бародаро. мошин ҳуҷҷатҳои солонааш буд шидагай бародаро. кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 та баллони нав дорад, аккумулятори нав задагиай. мошин дар душанбе нархаш 25,000 сомона бо курси имза гирем 163,000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад. кадоми мошинхаре арзон мекунанд. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумот чагирен. агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, кадомитон бародаро дар канали мо обуна шавед ва якта лайк гузорен. мо ҳар рӯз якта мошин хона мепартоем. раҳмат барои ҳаматон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry дӯстони азиз, соли барои 2012 сӯзиши бензини холияй, объем мотор 2.5 литрай, коробка передача автоматай, состояние мошин беҳтаринай бародаро. мошина бисёр ҷоша нав задагиан, ай моделҳои Toyota-ҳои нав задагиан. состоянияш беҳтаринай, яксола ҳуҷҷат, монитор, панитор, мошин ҳама чӣ дорад бародаро. нархаш 149,000 сомона бо курси имза гирем 973,000 рубл мешавад. мошин дар душанбе бародаро бо арзон мешавад. бо варианти алишиам дорад бародаро. ба ягон Camry 5 кати хай бо худтон маслиҳат мекунем бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти пурраша яхчон гирен ва бошад наворона бо давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Тайво Ласети дӯстони азиз, соли барои 2004 сӯзиши газ бензинай, гази Евро 4 дорад. объем моторш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. состояние мошин беҳтаринай бародаро. 4 та баллони нав дорад, аккумулятори нав задагиай, хадавои нав кардагай, мултиролай бародаро. мошин камтар меличовка кор дорад бародаро. кузофи ақибаш гуҷоиш камтар кор дорад. дар сурат маълумай гуфтааст. мошин дар хуҷанда нархаш 30,000 сомона бо курси имза гирем 196,000 рубл мешавад. мошин бо муомила дорад. кадоми мошинхаре арзон мешавад. мошина бинен ай пеш бинен ҳай кунен бо савдо дар пеши капот бародаро. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти пурраша яхчон гирем. мо навормо давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz 3 дӯстони азиз, соли барои 2007 сӯзиши бензини холияй, объем моторш 1 литрай, коробка передача автоматай. мошин ба ҳамин қарибии кай чанд моҳ пеш бародаро Тоҷикистон дар омадагиай. мошин вагоняй навай. аз состоянияш беҳтарин, кожани салон дорад бародаро, кондитсионер дорад, кор мекунад. ҳуҷҷатош яксола тайёра, 4 та баллони нав, запчастош полни худ оригинал айхчай. биен мошина ай пеш бинем бо маъқултон нашава бардорем, ҳамин савдо мекунем гуфтагай. мошин дар душанбе нархаш 41,000 сомона бо курси имза гирем 267,000 рубл мешавад. бо муомила дорад. кадоми мошинхара бародаро, биен мошина ай пеш бинем бо савдо дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша яхчон гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, соли барои 2004 сӯзиши бензини холияй, объем моторш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. мошин находай бародаро. мошин дар шаҳри Турсунзада қарор дорад. нархаш 12,000 сомонай. бо курси имза гирем 78,000 рубл мешавад. мошина бин ай пеш бинен гуфтааст соҳибаш. мошин бо савдо мешавад дар пеши капот. муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти пурраша яхчон гирем бародаро. мо навормо давом медиҳем.
мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra дустури дар кузови караван худтон хеле хоҳиш карден. Соли бароиш 1999 сӯзишвориш бензин газай, объем моториш 1.6 литр. Коробка передача механика бардор, мошина состояниш беҳтарин бардор, мошин тоза гаштаги, тоза состояниш. Мошин қарора дар ноҳияи Исфара бардор, нархаш 39000 сомон бо курси имза гирем 254000 рубл мешавад. мошин бо арзон карда мешавад, савдои хуб дорад барадор, кадом метавонед мошин харен. Варианти алиши ҳам дорад, кадом то варианти алиши мошин доред, наметавонед занг занед, дига маълумотша гирем бо. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. ваз 2115 дӯстони азиз, соли бароиш 12004 сӯзишвориш бензини холия, объем моториш 1.5 литр, коробка передачаш механика. мошин нахадои барадор, мошин тонировка дорад, мошин дар душанбе, нархаш 26000 сомон бо курси имза гирем 169000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, кадом метавонед мошин харем, муомила дорад гуфтаги соҳибуш. рақамош дар роҳи экранашо бардор, бо ягон маълумот ки ба шумо фаҳмон набошад, метавонед занг занед, бо дигар маълумотша бо мефаҳмонад. марҳамат. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. ваз приёра дӯстони азиз, соли бароиш 2012 сӯзишвориш бензини холия, объем моториш 1.6 литр, коробка передачаш механика. мошин состояниш беҳтарин, нахадои бардор, мошин дар хуҷанд қарор дорад, нархаш 34000 сомон бо курси имза гирем 112000 рубл мешавад. мошин мумкин бо арзон мекардагис бардор, лекин бо варианти алиши дорад. агар мошини арзонак боша гуфтага болоиш пултият алиш мекунем, ман дар камтар аксум дар кор аст гуфтааст. мошин губкават кардаги ҳама ҷош 100%. рақамош дар роҳи экранашон бардор, метавонед маълумоти пураша яхчон гирен. ин буд 15 та мошинои фурӯшимо бардор. дар комментария нависед чӣ хел мошинҳо монем, ё ки хона, замин, квартира фурӯшӣ дошта бошем. дар ватсап ва дар имейл муроҷиат кунед бардор, мо пешкаш харидро мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.